روز 16 ноябр дар душанбе маросими савгандёдкунии президенти Эмомалӣ Раҳмон баргузор мешавад. интизор меравад ки дар пайи ин маросим паради низомӣ бо иштироки 7000 афсару сарбози ниҳодҳои қудратии Тоҷикистон барпо шавад. баъд аз он ҳукумати Тоҷикистон ба истеъфо рафта раиси ҷумҳурӣ феҳристи аъзои ҳукумати навро барои тасдиқ ба парлумони кишвар пешниҳод хоҳад кард. дар суҳбат бо радиои Озодӣ собиқ довталаби курсии президентӣ Толиббек Бухориев гуфт ӯ интизор надорад ки ба узвият дар ҳукумати нав даъват шавад. ман бисёр вазифаи хеле хуб дорам. ман аз бас ки олим ҳастам ва аз ин вазифаи худам ҳам шараф мекунам. мунтазир нестед? мунтазир нестам. нозирони байналмилалии созмони амнияту ҳамкории Аврупо ва ҳамдавлати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико интихоботи Тоҷикистонро чун маъракаи бидуни интихоби воқеӣ ва чандандешӣ интиқод карданд. иёлоти муттаҳидаи амрико ба маркази саратоншиносии Тоҷикистон ба маблағи $16 миллион доруворӣ кумак кард. маросими тақдими кумакҳо рӯзи 8 ноябр дар душанбе бо ширкати Сюзан Эллиот сафири ин кишвар дар Тоҷикистон баргузор шуд. дар Тоҷикистон тақрибан 12000 нафар дучори саратон ҳастанд. Тоҷикистон 4 сол пеш барномаи мубориза бо саратонро таҳия кард ки бо кӯмаки созмонҳои байналмилалӣ қадам ба қадам татбиқ мешавад. 8 ноябр аз судури ҳукми додгоҳи шаҳри Қурғонтеппа нисбати халабонҳои ширкати Ролкан инвестмент 2 сол гузашт. шаҳрвандони Русия ва Эстония Владимир Садовничи ва Алексей Руденко барои убури ғайриқонунии марз ва нақзи меъёрҳои байналмилалии парвоз ба 8.5 соли зиндон маҳкум шуданд. ин ҳодиса боиси бад шудани равобити Душанбеву Москав ва афзоиши фишор болои муҳоҷирон гардид. халабонҳо баъдан бо ҳукми шартии зиндон озод шуданд, вале то имрӯз ҳавопаймоҳои мусодирашудаи онҳо дар фурудгоҳи Қурғонтеппа нигаҳдорӣ мешавад. бонк ва созмонҳои қарздиҳӣ дар сӯхт барои ҷалби бештари амонатгузорон сабқат доранд ва бисёре аз ниҳодҳои молӣ ҳозиранд ба хотири маблағи ночизе ҳисоби амонатӣ боз кунанд. хабарнигори Озодӣ дар Хуҷанд Маъсуми Муҳаммад Раҷаб бо яке аз чунин муштариён ҳамсӯҳбат шуд. вақте пули зиёдатӣ дорам тариқи банкоматҳои масалан экспрессбой ё дигар банкоматҳо метавонам пулро ба хазина гузорам. чанд пул гузарондед махфӣ набошад? 100 сомон. хуб чӣ қадар фоида медоданд? аз 13% то 20% гуфтанд. феълан дар минтақаи шимолии Тоҷикистон 151 бонк ва ташкилоти хурди қарздиҳиву пасандозгузорӣ фаъолият мекунад. дар оғози моҳи октябр пасандозҳои сокинони вилояти Суғд беш аз 900 миллион сомониро ташкил дод. аксари муштариён амонати худро дар ҳисобҳои доллар, евро ё рубли русӣ маҳфуз медоштанд. ва бо таманнӯи беҳбудёбии вазъи молиятон даъват мекунем шакли муфассали ин гузоришро дар сайти интернетии радиои Озодӣ дунбол кунед. ҳамчунин хабарҳои Озодиро дар шабакаҳои иҷтимоӣ Facebook, Twitter, YouTube ва телефони ҳамроҳи худ дарёфт кунед.